салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва таъало ва баракатуҳ. Салому алейкум подписчикони арху, зинда бошен, сарбаланд бошен. худованд ҳамата нигаҳдор боша. бародарон, имрӯза мавзӯи мо дар бораи як мусафедай бобои қандай, бобои сахрай карочи дар бораи ҳавай мерава камтарак. баъд бо гапи худмона давом метиҳем, барои чӣ ки бисёр бародаро равон кардан, шпаноам бисёр навистанд дар бораи ҳамин бобо. як гап зан ки бовар ки худ биҳад ахир гузарондагии ҳамин боборо ман ростига ба кама овқат тамошаам намекунам. ман хеле соли гап чиё бисёр ҳастанд, мебироянд блогеро биҳад бисёр ибад шидагиян. ҳар як касози кадоме ки дар дасташ телефон дора ҳавай блогера, фарқ надора. лекин ки бобои сахр карочи камтарак вес дошта будай. вес доштаи неким ки худ шабо сардори блогеро мегирифта, чӣ хеле мегирифта. ман намедонам кадом блогер ира гӯш мекарда боша. ман якум бора дидамаш ростига. лекин видеоша хелеши зиёд равон кардемада. бисёр гапҳои қабеҳ гап мезана ба ин риши сафедаш. дили ягон тад насӯза. хеле одамо бисёранд. бовар кун дил ягон кас бояд насӯзад даи хеле инсоно. ёро фақат исправит кардан дар корай. ман просто чӣ гуфтанем бобои сахар карочи намедонам видео да ту мераса намераса. ман қафо тамоно мешам ростига. бинаем братишка мемона. номери телеграм ҳаминҷода ҳастай. дар связ бубро суҳбат бикунем. агар ки бихоҳӣ просто ҳамчун як старчи важат мекунем. бихоҳӣ охи ман номерои телефона метамад меём бародарое ҳастанд дар тоҷикистон ки дар ҳақиқат ва ёда лозим аст ҳамин хеле одамои калонсол метавонӣ ки қатъишон ҳамкорӣ кунӣ. мисол гап актёр марҳамат ҳама вақт нуждаи сиядам хеле одамо дар кори шумо. на ин ки бибурои хеле маймонбозӣ кунӣ. чӣ хеле гап зани як ба ҳамин риши сафедат ба ҳамин синни солат ту як изо намекашӣ. мо ҳамин тура дида рости гап дига худ ман изо мекашам видео кунам. ай номи ҳамаи блогеро гап назан дига. ҳамин номи худат гап зад дига. ягон каса кордор наша. агар ки ӯ шавқа ҳавас дошта бошӣ ӯ видеоита равон кардан ростига ман тамошо кардам дига. ҳамаша заинтересоват кардам. я нигаҳ кардам ки бо киноам сохта будин ранг спектакл борин. муҷада бародарое ҳастанд ки киношон ҳози пеш рафтеса дар ҳақиқат. марҳамат телефоношонам метиҳем. агар ки худат дошта бошӣ бо хубтаракае ки барои камтар репетитсия кунӣ. ҳамун зало ҷада беҳад бисёр ҳастанд мегиранд. ягон роли нормалне метанад одам ворин метавонӣ ки иштирок кунӣ. на ин ки хеле блогер бишавӣ биброӣ ки тини ҳозир биромадай ҳамин видеоро барои чӣ мада равон кардан. бобои сахар ин хелае ки видеои тура роӣ кардан. ту бародарои худта мегӯй ки бародарои худта мисол гап петух ҳисоб кардестай. мегӯй ки ба ё бародари ман нестанд. бародар барои пул шида бародари худша петух кардестай. жест қатъи ту ҳамира нишон додестай. ҳамин хел астай. сраза ягон видео пидён накӯ мисол гап напартобо ягон тема кунӣ ки як ворзакон пайдо шида иморо исправит мекуна. хеле гапо назан ки ришта қоқ метрошем. бисёр боимаи бад накӯ. кадоми кришават мекунам кришата мезанем агар дар кор боша. бахшиша кижоски бад мерем бубро ина бубро гап мезанем. агар ки ҳамчун як одами калонсол бифаҳмӣ агар марҳамат метиҳем возможностое ки ҳамчи як баромад кунӣ ки тура як ҳурмату эҳтиром кунанд. ҳозир ду одаме ки тура ҳурмату эҳтиром мекунанд ҳамн мисол гап ҳастанд кӯдакои 17-18 сола то ҳамин 20 сола мисол нигаҳ тамошод мекунанд. ранги дар назаршон як клоуни бовар када сахтар нараса охи. ранги як клоун дар назари ваё метовӣ. хоҳе ки дар киноҳо баромад кунӣ дастойна одам мисол гап ба ҳамин синни солат ҳастай бародароҳое ки дар ҳақиқат меган бисёр реклама кардагианд даже ки биёянд кадоме ки ба синни солаш калонай мо ёдаш метиҳем филмо да мегиремша. ина много лучше чем ҳамин телефона дар пешат бимониву ҳамаро аққоршаб кунӣ. ту ҳамин бародарои радноии худта аққорат кардестай. дигаро барои тура чӣ хеле одаманд дига невозможно мисол фикр кардан. бароям қад темаи бисёри бад вай накун. ҳамин братишка бимонам чиёша бимон номерои ҳамон вайра телеграма бимон. дар кор боша биброя алоқада дар кор набоша панош ба худои карочи. ман ҳамин қа просто предупреждатат мекунем ки мало что
ин бачаҳо ҳастанд ки хел фикр накун дунё беканора дига дагҷо ҳар як шпанае ҳаста ки дар Тоҷикистон дар Душанбе дар тамоми ҷо ба номи Аллоҳ ку мумкин ки ягон санг дар тори сарат бағалта ба бигӯянд ки чиста случайно шида нечайно ғалтид ё ки ягон корча дар ишкам ё ришта қоқ метрошанд мегӯӣ ки хай чиста случайно ҳам шида коре шид бас куна ки ба ин син сол камтарак як айба шарма як неужели худта уважат накунӣ майла дигаро хеле подписчик дошта хеле мо подписчикои мо харидагӣ нестаем инҷа 100 одам ам бошанд агар бифаҳам ки як 50-60 касаш ҳамаш бачаҳои ами не ай сангат метарсанд не ай таварат метарсанд не ай тешат бовар када бобои қанд гумш кун хеле видео накун як камтарак худта ҳурмат кун охи бачаҳо короче майла ин темаро мегзарем пушидем короче закапат кардем ин темаро биё дар гапи худмон мегзарем бародарое ки будан барои чӣ мегем ки барои тоҷика корча задам хеле дар Россия бисёр гапҳо шуда истаида на самом деле недавно бо як биромада буд ки як бача ки тоҷика ду корча задан ҳамаи сунсиятида ҳаста ё ира скриват кардан намешава ку ба ҷо кардан намешава ира мисолга барои чӣ заданаш корчара ҳамаш ки задаш корчаро ҳамара медонанд ҳама дар ҳамаи интернетҳо ҳаста баъд барое ки ҳама одам мере корча задан ростига чанд кас дига дилиш сӯхт дар ҳақиқат тоҷик барои тоҷика дилиш месӯзад ҳама вақт ҳамихелае бо тоҷики дуюмша дига ина дашно мекунанд ҳамихелае охи просто так одама ҳичка корча намезана ҳичка просто так одама корча намезана намебиён корча зана ин ҳами як чанд сол қафо як ҳамхели дигам шидагӣ буд як бачаи дигара 6 корча зада буданд 7 корча зада буданд ваям ҳамхели ҳамин чиста ранг ҳамин тема буд ваям ҳамин тоҷика охир аки баъд видеои вайра мисолга ба ҳамин навороша хози аки дига ҳамин чӣ шида ҳама кадом чӣ гапе ки шавад дар телефонҳо запис мекунанд ку охи ҳама гапҳошона запис мекунанд ҳама чӯи худаш як делаи тайёрай охи дига ягон мисолга шоҳид кофтан дар кор нестай ҳамашо дар телефон ҳастай барои чӣ корча зада буд 6 корча бовар кун ҳамун чиша гӯш кардем на самом деле ҳамун гапҳое ки мезанад дар телефон мега эй ту дар ҷои ту бихе биё ман ама дар ин ҳамиҷаям гирду бано ҳеч ка нестай дар усатараш хай одамош бидиянд бо видео кадай хиша ин ама дар фалон ҷоям чиша мепартоя местонахожденияша короче мепартоя ма дар ҳамиҷаям бихе биё ман модари тура падари тура намечии тура вес дар мавои книжката ита мекунам ҳамата ухелӣ мекунам ягон авлодаш номонда короче ҳамара ақорат мекунад бо ҳамун бачае ки омада буд мега ма биём ту дар гапат ҷавоб гуфта метонӣ мега ки ма 10 вайной ҷавоб мегӯм бача ма тура ақорат накардам ту мара ақорат кардестай барои чӣ ақорат кардестай ту кришат қатӣ биё мега короче ту любой каста биги биё дига иҷа мехеза хай меравам бачаҳо гирдаш мекунанд одамои худаш будаги 6 кас бидиян ҳамаш мегирезанд худаш тоқа мемонад хайна баъд дига дар гапи ҷавоб гуфта натонӣ заданаш хай 6 корча ҳеҷ гапе не хай мурд охи дига акибая дига нолаву зора када мегардем гирия када мекардем агар гапҳои вайра гӯш кунӣ агар ҳеҷ маҳал дилат намесӯзад гапҳои ҳамун инсон агар гӯш кунӣ агар дилат намесӯзад дар ҳақиқат хай фарзандош мисоли гап ятим шидаанд охи худаш ки фикри фарзандои худша накуна ки дига фикри вайра мекуна ин ҳами оз дар бораи ҳамин бобои сахрам шаб сафед худаш фикри худша накуна ки фикри вайра мекуна дига ягон кас фикрша намекуна барои ҳамин бародарои тема да рости гап настоита ҳамин мана вай кардан бигӯӣ ки дилам сӯхту дилам намечишиду монеш бигзара бирава дига ин ҳами сабаби тоҷика киштан ҳами хелае муна соли богузашта ятай дигаша дор кашида буданд агар дар ёдтон боша оқибат задан бировардан короче тоҷик қати дига миллатҳо як ҷоя мешаванд мегиранд тоҷикша дор мекашанд барои чи я маҳаллое мефаҳмем ки вай била чӣ будааст посредник будаа чандин тоҷикҳоро фреб кардагӣ будаа хаинам хеле шид бирафт дига ҳамин мо фақат мебинем як тарафа мебинем дига тарафша намебинем мебинем ки ҳамин воқеа шид дига ҳатман одаме ки қапиданаш вайра ақоратшаб мекунем вай ихелияя вай трем чикае мон 20 солаш битан мон 30 солаш битан у тарафи вайра фақат ақорат мекунем ин тарафа дилсӯзӣ мекунем бо ин тарафа мисол гапта фикр ки он посредник қариби 12-13 ма ба як гуфтае ки 12-13 миллион короче кидат карда будаа бо гапзаниша мебинӣ як намуд гап мезана ки мегӯи мер город боша
خب بعدم خیلی شیر بچه‌ها زیاد تنها میگم کنی عیاد میترسن نه عیالا بود برای اول گپاتون همو چنی ختم بزنین دافش کنین دیگه گپی خیلی چی نکنین بعد برادرو یک نوار دیگه روی کردین باور که خیلی غمگین میشم همین رو تماشا میکنم دافشون کنین همین پراستیتوتکو را روان نکنین کیم خیلی یک پراستیتوتکا کاروش در درون ماشینای خاطی یک ترکای کیا این همی شوهر ما نمیچی مای کاروچ این همی ای هم ای نمیچیه بولوای پلدورای نمیچیه با زبان توجیکی میگم ترکا کاروچ در بارش های هوای را رسیده است انا نمیدونم چیکارش کرده است اکن اوکی ما وقتش در میگفتیم این همین ولگاگراد اگر بچهای ولگاگراد بسیار اهمیت دارد سال امسال گپ 95 96 بگیریم ولگاگراد خودش این همین کیروسکی رایون ای کیروسکی رایون красноармейский район бонсога یک رایون اوسنای با اسم میرا سوویتسکی رایون اسم میرا مثلا رایونای کلونای سال پیش میفهمیدیم که یک فرق نداره توجیک یا که ازبک توجی مثلا دختری توجیک میگفتن هم خیلی پیدا شدگی اول بیچاره و خیلی تلفن نکرده چینه خیلی گپو خبر نبودوخی مثلا بسر شمی رفتن همین گپ حل میکردن بچو و نیوژلی هست یگون کسی یوف نشوه که همین حل کنه مسئله همین پراستیتوت کرده و همو اگر که باور کنه همین ملیسوای همین توجیکستان هم کی باشن باور که هم شهرمرداشون زیاد های همین بقپان تا میگن برای چیکار میگن فلانی اینم خیلی نوار کرد گرفتن هم خیلیش کردن ما نمیگیمش بکش و دیگه هلو هم هست که بگیرین سرش قاق بتروشین بگیرین گوشوش در دهنش سیخ کنین آدم ناموس داره کم ترک همین مثلا زدیواد میکنه همیو نیوژل یگون بچو پیدا نشون که همین را خاموش کنن همین رو که بگیرن یک توزی لیخکوای که همین کار کردن نکر یک تانکستیوش دیگه گفتن نمیشه و اوخی نباشم دیگه حیاتا نمیبروید در همین دفی رو نمیکنه دیگه یگام نوار باور کنین بچو این روز ویدیو را کم تر کرد که راستی ما برای همین بوی صخره کردنی بدیم کم تر دیگه بو خوش کردیم نباشم خداوند هم تا نگهدار باشه ان شاء الله براتشکو گفته بودین که در برای همون زون درون زون گپ زن همون نوار تا ان شاء الله کادستم یک نوار نرمال نکادستم ان شاء الله که همون نوار روزای نزدیک دم پرتام یگام گپی پاست و بلند برای پادپیسچکوی خدمت برای پادپیسچکوی ارخورا یگام گپی ما بلند رفت اگر بخشش زیاد بنویسین که اکا میجاش ده هم خیلی گفتی من خدمت اصلاح میکنم من شما را با یک بار دیگه تکرار میکنم همچو برادر میدونم همچو خواهر میدونم بگین یگام جای در که من خطا کردم من همونجا را اصلاح میکنم البته خداوند همه تا نگهدار باشد در حق تمام برادرانی که در زندان هستند دعاگو باشین کدامی که نباشند راستی گپ هر یک انسان خطاگی میکنه خود خوبه خود گنده خود چخیلی که نباشه ای شما یک دعا کردن در حقشان دعاگو باشین در کانال ما گپ میزنم بسیارتر در کانال ما هیچ محل ما این کار تشکیل نمیکنم زبورکاوا نمیچی و این کاری ما نیست براتو مثلا گپ پول روی کنیم نمیشه برای چی نستویت اگر که شوا پامیر возможностон هر یک قشلوق در هر یک رایون در هر یک فامیچیو در هست یک از دکت ششتگی پروس برین در خونهشون یک بخلشکر روغن یک دو دانه چویا یک کیلو قند هم بتین ما همیشه مینت داریم فرق نداره چخیلی ششتگی نپرسین کیای پاژیزنی در درون نپرسین پروس برین در دستی مادرشون پدرشون بتین یک کیلو قند یک چیز همی دستاتش نه پول مول روی نکنین بچه‌ها که حتما یک چیز ایوتو نبرورین وقتی که مثلا هست برادرایی که ممکن که خطا کنن ببرن بگن که پدر و مادر هم شتگی در یاردم میکنیم و ممکن که چی باشد و یورا با استاتیوشون من چی خیلی میشه با زبان فارسی بگوی نیاد من برام درستی گفت خیف توجیه کرده بگیم مقابل دولت اگر یگم کس همی استاتیو قطعی باشه و یا مثلا کم ترک هزار کنیم برای چی که اگر که یگم چی رام ببریم بتین شمارم ده همون چی خوش میکنن تونده همیرا البته ایوتو نبرورین ما نمیگیم که یکیش ایوایوش ایدو میکنیم ما نمیخوایم که شما مثلا گم نفهمیده برین در همین کار خوش بشین برای هموقع همینجاش احتیاط باشین خداوند همه تا نگهدار باشه سلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته